салом алейкум бинандагони азиз. имрӯз 24 январи соли 2026 инҷо даромадгоҳи шаҳри Роғон. ана бинед инҷа барф, ин тараф яха дидед. ана об доим дар гардиш ҳаст. аз шакли моеъ ва сахт барф, ях, мана пиряхҳои помир. мо дар бораи ҳифзи пиряхҳо гап мезанем. мана ҳамина табиат офаридагӣ, худо офаридагӣ. мана ин ҳозир даромадгоҳ як бори дигар шаҳри Роғон. мана ин тарафаш ҳозир шумо оби гарм мебинед инҷа. ана субҳ соат расо 8:10 ин дар роҳ ба сӯи оби гарм рафта истодааст. унҷо роҳ ҳастме? ана ҳозир мо баланди ҳамин теппаба мебурем. касе ки Роғонро дидига набошад, мана тамошо кунед. хеле манзараҳои нағз, коҳҳои баланд, барф. мана инҷа ҳайкали оҳу. чунки дар ҳайкали оҳу. мана ин роҳе ки ба сӯи Роғон меравад, ин ҳамон роҳ. мана мо ҳамроҳи ҳабиби халқӣ Муҳсинҷон ду нафар ҳозир ҳаминҷо сайру гашт кардем. табиати ҳаминҷо омӯзҳодем ки чил ҷо ҳаст. мана тамошо кардан гиред. мана мошин аз сӯи Душанбе ба шаҳри Роғон омода истодааст. мана офтобам баромад. субҳ инҷо 7 градус хунук. имрӯз соатҳои 12:01 ба ҳудуди +5 дараҷа мешавад. мана ин роҳ ба сӯи шаҳри Роғон. табиат мекунад моро табобат, вуҷудам мекунад хуб истироҳат. мана арчаҳои бинед, арчаҳои сабзу хуррам. ҳамин аз худаш энергия ҷудо мекунад. инсон ба энергия мебахшад. саломати одама назм мекунад. ҳозир мо ба самти дигари ҳамин роҳ мерем. мана инҷа дидед.